ҷаҳонишавӣ ва равандҳои мухталифи он дар шароити муосир вазеро ба вуҷуд оварданд, ки масъалаи озодиву иттиҳод, ҳайсият ва таъмини амнияти миллии давлатҳо муҳимтарин масъулият дар шароити мураккаби тарихӣ бошад. Манофии геополитикии давлатҳои абарқудрат асари нав ба яроқнокшавӣ бо шитоб овардааст. ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар давлатҳои ҷаҳони муосир соҳиби истиқлоли сиёсии хеш буда, дар амалӣ кардани сиёсати худ тамоми барномаву ҳадафҳоро маҳз барои рушди ҷомеа ва масъалаи таъмини амнияти миллии давлат равона кардааст. Тоҷикистон яке аз давлатҳое мебошад, ки дорои ҳам истиқлолияти расмӣ ва ҳам истиқлолияти воқеӣ аст ва далели ин гуфтаҳо як қатор санадҳои меъёриҳуқӣ мебошанд. Аз ҷумла мувофиқи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 1 соҳибихтиёр, демократӣ, дунявӣ, ҳуқуқбунёд, иҷтимоӣ ягона. ва ҳамин соҳибихтиёрӣ дар чӣ ифода меёбад? соҳибихтиёрӣ мафҳуми дуҷанба аст. аз як тараф мустақилияти давлатро дар кулли муносибатҳо дар дохили кишвар ва берун аз он нишон медиҳад ва дуюм соҳиб истиқлолӣ аст, яъне давлат ба манфиати халқи худ дар муносибатҳои ҷамъиятии байналмилалӣ ифодакунандаи мавқеи сиёсӣ, мавқеи байналмилалӣ аст. ифтихори ватандорӣ, дурандешӣ, қотияту матонат ва ҳисси баланди масъулият ба халқи тоҷик бо сарварии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имкон дод, ки дар роҳи хотима бахшидан ба низоъҳои дохилӣ, таҳкими сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ дар арсаи байналмилалӣ мавқеъ ва мақоми хосро ишғол намоянд. Тоҷикистон узви комилҳуқуқи 80 ташкилоти бонуфузи байналмилалӣ аст. بیش از 250 سندهای بین‌المللی که قبول شدن به آنها امضا گذاشته است و در سطح داخلی باشد دارای کنستیتوسیای دولت صاحب استقلال، 12 قانون کنستیتوسیونی، 22 کودکس، 400 قانون و دیگر سندهای معیاری حقوقی می باشد که زمینه حقوقی استقلالیت او را مستحکم کردند. امروز با رهبری پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در سطح سازمان ملل متحد 15 قطعنامه سازمان ملل متحد قبول شده است که آنها فراگیر مسائل آب، اقلیم، اکولوژیا، تروریسم، اکستریمیسم و ذهن‌سوزی می باشند. پس معلوم می گردد که تاجیکستان در برابر دولت‌هایی که بیش از 200 سال استقلالیت خود را حفظ کرده ایستادند، در طول 13 سال توانست که همچون دولت صاحب اختیار و مستقل در مناسبت‌های بین‌المللی اعتراف شود. تشبس‌های بین‌المللی او همچون دولت سازنده قبول گردند. тоҷикистон ки то соли 2000 дар ҳушияи сиёсати ҷаҳонӣ қарор дошт, тадриҷан бо ташаббусҳои ҷаҳонӣ дар масоили глобалӣ баромад намуд. бахше аз иқдомҳои пазирифташуда дар сатҳи созмони милали муттаҳид тоҷикистонро ба мамлакати ташаббускор ва масъулияти ҷаҳонӣ табдил доданд. маҳз ҳамин ташаббусҳо буданд ки тоҷикистонро дар заминаи дипломатияи об ва иқлим ҳамчун намунаи хоси дипломатияи фарҳангӣ муаррифӣ намояд. воқеан истиқлолият ифодакунандаи манфиатҳои кишвар дар сатҳи байналмилал бо назардошти манфиатҳои халқ аст. бинед, имрӯз мувофиқи моддаи 11 конститутсияи кишвари мо тоҷикистон давлати сулҳҷӯ аст ва истиқлолияти ҳама давлатҳои дигарро эҳтиром мекунад. пешвои миллат дар баромадҳои худ доим таъкид менамоянд, ки ҳамаи давлатҳо бояд дар низоми муносибатҳои ҳуқуқи байналмилалӣ дорои ҳуқуқ, мавқеъ ва манзалати худ бошанд. ҳеҷ вақт оинномаи созмони милали муттаҳид ё дигар меъёрҳои конвенсияу паймонҳо бар зарари истиқлолияти давлатҳое поймол карда нашавад ва ташаббуси навбатии пешвои миллат бевосита моҳи сентябри соли 2024 таҳкими 10 солаи сулҳ барои наслҳои оянда як ташаббуси беназири эътирофи истиқлолияти давлатӣ ва сулҳҷӯӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ мебошад. коршиносон бар он назаранд, ки истиқлолият аз нигоҳи фалсафӣ танҳо воқеаи ҳуқуқии сиёсӣ нест, балки ифодаи амиқи шуури мавҷудияти миллат ва бедории маънавии ҷамъият аст. он на танҳо ҳаққи ташкили давлат аст, балки
حق تفکر مستقل، زبان خود، تاریخ خود و جهان معنوی خود می باشد. به شک می سازد این اندیشه دانشمندان را در مثال استقلالیت تاجیکستان یادآور شد که استقلال سرودی به آخر آزادی و وجدان و شرف مردم تاجیک است که در قلب فرزندان صادق این وطن محبوب با شعله نور جلوه می کند. روزگار استقلال تاجیکستان به شک روزگار بیداری و خویشتن شناسی است، روزگار بازگشت به ریشه های تاریخی، روزگار احیای مفهوم وطن دوستی و شرف انسانی می باشد.